салому алейкум дӯстони азиз, мардуми шаҳри Санкт-Петербург. Қарор дорем дар метрои проспект Просвещения. Ина метроро диде бародар азиз, ина миздани кабуд, ина бараш метро. Ана ин торговый центр мебинед, торговый центр народный. Хеле гуфтем ина метро, ина торговый центр народный дар сеюм этаж бародари тоҷики худму беҳтарин ҳиҷома кушодаги. Ҳозир мерем ай пеш дар ин ҳиҷома ҳолати корӣ ва ҳамаи хизматрасонӣ бо сифат ча мебинем. Бо плюс ин падаркҳо дора. Рақамҳои 59 ҳамиян. Рафтем дар ин ҳиҷома. Дӯстон айдари калон ки дурмаде ин тараф мақсад лента магазин мешавад продукта, и боло рост эскалатор. Де эскалатор мебурем. Яъне якум этаж, ин иш дуюм этаж мешавад. Дар сеюм этажаш чай бачаҳои худмон чӣ доранд? Ҳиҷома. Дӯстон азиз, сеюм этаж ки бурмаде дар ҳамин зари калон наҳам павилион ёки наҳам комната, яъне ҳиҷроие ки иҷа офисҳо бисёранд, наҳамаш ҳамин ҷои ҳиҷомае. Мебиёе ҳиҷомаи коримусҳо рақамҳои 59 десоде бадили пир массажи бомбически плюс ҳиҷома ва падаркош дар хизмати шумоанд. Ҳозир тарзи ҳиҷомаву бо ҷоҳоша нишон медиҳем. Хуб дӯстон азиз, чӣ хеле ки гуфтем ҳиҷомаи коримусҳо меем. Ин бародари мо, шогирди мо, додари мо коримусоҷон мо па перчатка салом дорем ки дар ҷои духтӣ па перчатка бояд гарди. Хуб дӯстон, дар ҳамин сеюм этаж чӣ хеле ки нишон додаи шумо наҳам павилион ҷои ҳиҷомаи додарҷона ки ин номри яга ман дар ҳамаи Россия нагуфтаам, дар шаҳри Санкт-Петербург аввалиш парвардигор, ахириш парвардигор гаранти уверми номри яга хизматрасонӣ, массаж, ҳиҷома ҳама тарафа бародари мо, додари мо меяд шумо иҷа ки омаде мақсад фитабочка медорӣ. Баъди фитабочка ина массажи дастӣ, аппарат яка ҳамаи намуд хизматрасонӣ додари мо дар шумо мекунем. Хуб мусоҷон, салому алейкум. Хизматрасонӣ ва нарх навотад барои шаҳри Санкт-Петербург, барои шеҳрбачаҳо, барои одамои ҳиҷомамадагӣ бугӯ. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Дӯстони азиз, умедворем ки хуб бошед. Мо дар шаҳри Санкт-Петербург қарор дорем. Акай бобоҷона хушомадед мегем. Хушомаде ака. Ака оператор шуморо хушомаде. Бародари азиз, условия кори мо ҳаминае. Медонед кедровая пар, фитобочка, фитосауна, баъди ҳастаи массажи дастӣ, массажи аппарат бо вакуумни массаж. Иншааллоҳ дар видео ҳамаша мебинед. Ина условия ҳамаш иншааллоҳ тоза, озода, ба дили пир метавонед бе мо дар хизмати шумо. Хуб, баъд ҳамаи гуфтагиёти бо сарчоқ барои чӣ? Сарчоқҳо ино бародари ҳастанд ки мехоҳанд ки чистота выше уровень бошад. Яъне ки дар хона шуштагӣ овардаги тоза доре бо ё ин нави пачка барои салона парилка рафтан бачаҳои зал равида беҳад варианти хуб. Хуб, хизматрасонӣ ҳамаи чизе ки гуфтаи чанд сумаи мабалағ? Хуб адарҷон, ҳар касе ки меояд условия вибор мекунанд. Агар ки хоҳишон бошад, фитобочка, массаж мекунем, силека даст қати, аппарат қати, банка мемонем. Асосан чизеро ки мардум интерес мекунанд, банкҳо ҳамаш пачка одноразовия. Як бор истифода мекунем, мусуршон мекунем. Нархнома ҳамаш 2500 рубле. 2500 ина бародарои нем килонка мегирад, дар пишти мемона, ай килонка ба дар мусор мепартояш меравад. Ба ҳам хотир бадили пир ҳоз мо мерем баъд ин доруҳои, яъне ки табиӣ доруҳои табобатӣ шифобахш, шифоро Аллоҳ метия, но сабаб мешава ҳамин лекарствоҳо нишон метиҳем. мусоҷон алло баракат я бародари азиз. ин додари хидмаи ҳиҷомаи хидмона бадили пир иншааллоҳ шумо биёед. Рафтем бигзарем ки ҷои доруҳо. Хуб дӯстон азиз, баъди ҳиҷома ва фитобочка ва ҳамаи хизматрасонӣ ки ба сади олӣ гузашт, мея пиёла чой мегирӣ ва шахсое ки бо дору барои хонагиҳошон, барои худшон, мисоли гап ин макампилус барои простатит, барои ҳамхобагия дароз кардан, мисол мегем қуръонҳои ина каломуллоҳ доранд, ручкагӣ дора барои ёд додан, бахсад қуръонҳои ба таҷвид ҳастанд, хулоса ҷойнамозҳое ки ҳастанд ки электронӣ ёд медиҳанд, бо қуръонҳои забони тоҷикӣ, арабӣ. хулоса ки ина барои фарбишавӣ, барои харобшавӣ, миноксидил, шампунҳо. Баъд як чиз фаромӯш накӣ, ина биотекс ин беҳад чизе аст ки яъне ки барои одамои касали қанд доранд, давлен доранд, ин чизора зарар намекунад. яъне ки сатҳи олӣ барои простатит, ҳамхобагӣ, баъзе бародарое ки ҳолшон хеле табоҳ шуда, айдисаи системаи асаб, шарт нест ҳама простатит боша, ай асаб мешавад ки ҳамхобагӣ кардан наметунӣ. ин восстановить мекунад, ҳамчунин баъд дизадаранд барои тайпо, барои гаймарит, барои геморрой, асалҳои тоза, яъне сақичакаш, баъд духӯйҳои қимати беҳад
сатҳи олӣ овардагиам бародаро хулоса аз ин ки ҳама ҳамин дар ҳамин чӣ мегӯянд проспект мир дар хизмат додарчаи мо рақамҳои 59 занг мезани ҳар рӯза аз соат чанд кор мекунед чақадр гап зан ҳама рӯза бародаро азиз аз соатҳои 10-11 саҳар то соатҳои 10-11 шаб мо дар хизматем метонен пешакӣ хабар кунем мешавем иншалло шуморо бош дар мекунем хуб асос бародаро барои шумо чӣ гуфтам метавонам чизое ки нишон метавонам оригиналан сифати хубанд ба дили пир метавонем муроҷиат кунем хуб дӯстони азиз ҳаста фаромӯш накунед дар инҷа оби замзам сарчоқҳо вазелин мисвоқ ҳиҷома бо фурӯшо кадме ки дар хонаҳоту мақсад метунед яъне ҳамаи хизматрасонӣ бои равғани зайтун дар инҷа дида мешавад кадми шаҳрое ки дур бошед метунед дастафка духизур буда дастафкарам кунед хулоса ки ҳиҷома фитабочка массажи даст аппарат баъд бо чӣ меган баъди ҳамаи ин бародаро азиз вакуумни массаж хулоса ҳамаи ҳамин хизматрасонӣ бо сифат тоза озода 2500 рубл агар кадмеша ки фитабочка накунад чанд сумай вдруг это савол ако иншалло бародар агар хоҳишон бошад касое ки шароит надоранд дар ин сухан маслиҳат мекунем касое ки ҷалани бочка надоранд ё ки агар ки шароит надоранд алло шоид бародарҷоно биёед суҳбати хуб қатӣ скидка хуб мекунад хулоса аз ин ки шаҳри санкт петербург бидуне ки ҳамин ҳиҷома аввалш парвардигор мо ин додари мо хулоса ки тӯли чанд сол шид кор кардаи 5 сол шид қати ман кор кардаи дар инҷа аделна алҳамдулилло бахчабок шуд худаш қабул мекунад худаш кор мекунад ва ҳамчунин касоне ки аз фарбешавӣ ё харобшавӣ азият мекашед ред гинсен производствои малайзия ва слимекс производствои турсия сифатҳои тоза аъло фарбеҳ ва харобшавӣ ва ҳамчунин барои простата биа хербс макан плюс крем фрэнк паста ҳаяти витамина d3 беҳтарин чизое ки дар ҳамин россия барои мардуми мо бениҳоят чизҳои даркорианд мо гуфтанам оне ки духои хамран тоҷа аст худо нигаҳдор мардуми москва санкт петербург россия тоҷикистон ба пеш алло ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад нигаҳбонту худованд боша муҳоҷирони азиз салому алайкум